ки ҳузури худро дар ин кишвар қонунӣ дар Федератсияи Русия номшон дар чорни списка ворид шид. Яка писар ба хизмат даъват мешавад. Не, нафарҳое ки як фарзанд ҳастен, ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарен, барои аз нав кардани документотон номерошон мебарояд занг бизанед, бо нархи арзон граница мебаранд. То моҳи ноябри соли ҷорӣ номи беш аз 150 000 шаҳрванди Тоҷикистон дар феҳристи шахсони таҳти назорати Русия қарор гирифт. Ин оморро намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия эълон намуд. бори охир дар моҳи октябри соли 2024 мақомоти кишвар гуфта буданд ки зиёда аз 120 000 муҳоҷири тоҷик дар рӯйхати сиёҳи Русия қарор дорад. баъди ин чандин бор аз муҳоҷирон талаб карданд ки ҳузури худро дар ин кишвар қонунӣ ва номашонро дар ин рӯйхат берун кунанд, вале дар бораи омори нав иттилоъ нашр шуд. Боз дар ин рӯйхати онҳое сабт шуданд ки дар қаламрави Русия ягон қонуншиканӣ карданд, аз ҷумла напардохтани пули телефон, риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ё қонуншиканиҳои дигар. Яъне ки ҳукумати Федератсияи Русия боз номи 150 000 шаҳрванди тоҷика нашр кард ки бо сабаби напардохтани қарзи симкартаҳо, бо сабаби ягон қонуншиканӣ кардан дар Федератсияи Русия номшон дар чорни списка ворид шид ва ба ҳама огоҳ карда муҳлат доданд ки ин проблемаҳои худшона ҳал кунанд. Вагарна нафарҳое ки дар чорни списка ҳастанд аз қаламрави Федератсияи Русия депортатсия карда мешаванд ва инчунин бигем ки шодҳои бонкишон метавонад ки маҳкам шавад дар сабабе ки ном дар чорни списка ҳастад. ин бод як информатсияи нав аз ҷониби Вазорати меҳнат барои шаҳрвандои тоҷике ки номшон дар чорни списка аст. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Доруҳои гиёҳӣ дар кортон бошад, ҳатман айноми мо заказ кунед. Ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. Барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус доруи ватании мо бо номи Паҳлавон. Инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Бозоров нависонда. Ассалому алайкум. Аблава тамом шуд ми. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расид, яъне ки нақшаш пурра иҷро шуд. Билол нависонда. Аз аэропорт гардондагиам. Сабабиш телефон нав бурдан. Сабабиш телефон, яъне чӣ нависонда? Дар иҷа савол нависонда ё просто нависонда? Нафаҳмидем. Як нафари дигар нависонда. Салому алайкум акаи солимон. Ин хейтерҳода аҳамият натен. Вайҳо ҳама ҷода ҳаст. Шумо кори хуб мекунед. Саломат бошем бародари азиз. Мо аҳамият наметиҳем, таваккалшона ба Худованд меспорем. Ҳар касе ки дуруст мефаҳма, раҳмати калом бародари азиз. Як нафари дигар нависонда. Ассалому алайкум бародар. Рӯйхати сиёҳи наве ки нома дар он навишта шудааст ки дар соли 2026 чӣ хел бинем. Аму списка чорни спискае ки 150 000-ра мо ҳозир номбар дар бораш гап задем гуфтем, вале ҳастай мақсад як номгӯ рӯйхате ки дар уҷа бо тариқи поиск додан, мисол ҳар яки шумо метавонед номтона бибинен ҳастай дар ҳамаи чорни списка ё ки нест. Мо ҳамонро дастрас ки кардем, баъд худо хоҳад барои шумо мегем ки чӣ гуна шумо метавонед бифаҳмед номтон ҳаст ё ки нест. Давлатов нависонда. Ассалому алайкум акаи Сормон. Ман документални гаштам. Як сол дар Питер 23 сентябр ба ватан баргаштам. 40 рӯз баъд билет гирифтам. Маро аз аэропорти Душанбе гардонданд. Сабабаш чӣ бошад? Официална кор кардам дар Россия. Сабаб бисёр чизо шида метавонад. Вақте ки шуморо аз ами шаҳри Душанбе гардонда бошанд, мешавад ки шумо қарздор бошед, мисоли гап, ё мешавад ки алиментро ҳатто пардохт мекунанд барои фарзандо. Агар амро пардохт накунанд, шуморо запрет мекунанд. мақсади ҷа чандин сабабҳо шида метавонад бародар. Як нафари дигар нависондае ки 1 декабр дароям. Аблава намехапам. даъваткунӣ ба хизмат ба анҷом расидагие бародари азиз. Як нафари дигар нависондае ки салом акаи сорум. Яка писар ба хизмат даъват мешавад. Не, нафарҳое ки як фарзанд ҳастен,
аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Тамошобинон, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволҳотон боша бинависонед. Худо хоҳад бо дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.